салом як хабар. омӯзиши муносибати дуруст бо занон барои муҳоҷирон пешниҳоди нави вакилони Россия аст ки ба вазорати маориф ва таҳсилоти олӣ ин кишвар ироа гардидааст. чанд вакили парлумон бо ирсоли нома аз ин вазорат хостанд ки дар имтиҳонҳо барои муҳоҷирон бахши меъёрҳои муошират бо занон дар Россия илова карда шавад. шаҳрванди хориҷӣ бояд донад ки ҳар гуна озор ё рафтори таҳмилӣ боиси ҷавобгарии маъмурӣ ва ё ҷиноятӣ мегардад, гуфта шудааст дар ин нома. вакилони рус зикр карданд ки аксари қарорҳои ихроҷ дар заминаи вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ аз ҷумла муносибати таҳқиромез нисбат ба занон ва озори ҷинсӣ қабул карда шуданд ва аз ин сабаб бояд дониши муҳоҷирон дар бораи тарзи дурусти муошират бо занон дар Россия имтиҳон шавад. бояд гуфт ки ин ҳоло як пешниҳод аст, аммо бо назардошти таҷрибаи қабули қарорҳои зиёди зидди муҳоҷирон дар Россия эҳтимол ин пешниҳод низ қабул шавад. аз зед манбаин миллионро гир бурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ бошад то 30 000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3.5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурднок шав. зед мобайл роҳи ту ба сӯи миллион. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.